мақсади асосии мо якум ободии ватан. Мегӯяд ки чӣ хеле ки ҳамин кӯдак дар шири модараш дар корай, барои афзоиш ёфтани кӯдак шири модар чӣ қадар зарура аз тарафи духтуро тавсия дода мешавад. Ба заминам ҳамин биогомус ҳамин қадар зарура. Мо дар бораи исботи биогомус гуфтем. Ин акай маъмур ман рафтам ай чизи хокшиносӣ ҳамин чира гирифтам ва биогомуси ҷайҳун дар ноҳияи ҷайҳуни қумсангири имрӯза Тоҷикистон ба пеш. Дигар чӣ бигӯ? Салом алайкум бародарои азиз. Омадем бародарое ки дар канали мо, яъне ки канали Маъмур Азия ё ки биогомуси ҷайҳун, шумо метавонед ки кадомет ки бизнеси нав дошта бошед, марҳамат ба ҳамин акай Маъмур, яъне ки ба ҳамин админи канали Маъмур Азия муроҷиат кунед. Ягон бизнеси нав дошта бошед, шумо пешниҳод кунед, ҳамин ака биёяд мақсад реклама кунад. Хай номероша дар чӣ мемонад, чизе ки навигарӣ ҳастай, шумо муроҷиат кунед, ҳамин ака хулоса рекламатон бикунад. ҳам барои и ака хубай, ҳам барои шумо хубай, ҳам барои пешрафти ҷамъият. Салом алайкум бародарои азиз. Хушомадед ба канали Маъмур Азия ва биогомуси ҷайҳун дар ноҳияи ҷайҳуни қумсангири имрӯза. Имрӯз акай Маъмур якчанд саволо шудан дар видеои пештараш. Мехостанд ки барои ҳамин саволошон якчанд ҷавобо бигиранд. Ба меҳмонии мо омадан. Акай Маъмур хушомадед. мо омадем инҷа дидем ки як мегӯем ки фермаида иҷада вермиферма гуфтен, аммо вермиферма чист? Ҳамонро мефаҳмидем аввалаш. Вермиферма бисёр саволи хуб. Вермиферма и ҷамъи ҳамин хоначаҳо ё қутиҳое ки мебинед шумо нишонти акама, онам қутиҳо ё ки хоначаҳое ки мебинед, ҷамъи ҳаминора вермиферма мегӯянд. Дар дуруни ин қутичаҳо кирмҳои махсус барои тайёр кардани биогомус ҳаст. Яъне вермиферма чӣ шароито бояд дошта бошад? Вермиферма бояд дар кадом шароито бошад? Дар вермиферма шароито он қадар муҳим нест. Чӣ хели шароит бояд бошад? Мақсад беруна боша ё ки даруна боша фарқ надорад. Муҳим ояд ки якум маълумот доштан дар бораи ҳамин, якум дуюмиш хуб тайёр кардани озуқа барои ҳамин кирмакҳо, сеюм зоти кирмакҳо, чорум ҳарорат, ҳамин ҳарората таъмин кардан дар кор. Ҳамин дар ҳамин вермиферма як ҳарорати муайян ҳаст ки мо бояд ҳамонро таъмин кунем ки ҳамин мақсад фаъолияти кирмакҳо боз ҳам хубтар шавад. Ана ака мақсади фермаи шумо чист? Яъне мақсади вермифермаи шумо чист? Мақсади асосии мо якум ободии ватан. Ҳамин ба хотире ки ҳамин ватан обод шава, якум мақсаде ки мо дорем ҳамин ватана обод кардан аст. Баъд дуюм мақсад мо хай ба даст даровардани фоида ва дигар чизо. Дар дуруни ҳамин бародарои азиз мебинед, шумо ҳамин ҷое ки дидед, дар ҳамин даруни ҳамин се намуди фаъолият аст. И якум фаъолияташ ба фурӯш баровардан ва тайёр кардани биогомуси сифатнок аст. Якумаш ба фурӯш баровардани биогомус, дуюмаш кирмакпарварӣ ва афзоиши он аст. Мешавад ки бо мақсад кирмакам бифурӯшем. Сеюмаш и жидки биогомус мегӯянд, вермичай мегӯянд. Рости мо ҳамин ҳозираш дар ду фаъолият кардем. Дар як фаъолияташ фаъолияти биогомусфурӯшӣ бисёр натиҷаҳои калон ноил шудем. Як 12 тонн биогомус фурӯхтем. Хай бо мо метавонем ки ба сифати исбот, ба сифати чӣ дар канали шумо партоем. Хулоса 12 тонн биогомус ба фурӯш бировардем то ҳамин рӯза. Масъалаи кирмакфурӯшида, рости масъалаи кирмакфурӯшида мо он қадар чиам надоштем. Мо хостем ки ҳамин чиза доказат кунем. Ҳар кас ҳар хел исбот мекунад. Рости ма ба ин фаъолият ки нав машғул шуда будам, ба деҳқонӣ у қадр сару кор надоштам. Ав бачаҳое ки ба деҳқонӣ сару кор доштанд, оно коридан, натиҷагирӣ кардан. Ман дигар хел исботча ёфтам. У исботш ма и барои худам буд, барои ки пага як кас ҳавол наметиҳад, як чӣ мекунад,
ман ҳамин саволои ҳамино да ман ҷавоб дода битонам гуфта фақат айболои худам кор кардам. Ягон грамм кирмак нафурӯхтам. Як бор ҳамин ба наздики 1 квадрат кирмак омадан хоҳиш кардам. Хоҳиш кардам ҳамоно да фурӯхтам. Дигар ба фаъолияти кирмакфурӯшӣ ман машғул шидагӣ нестам то ҳозира. Фақат мақсади ман чӣ буд? Хуб тайёр кардани биогумус. Мисол хай бо дар байн шумо метавонед дар бораи биогумус саволо битед. Чӣ намуди саволое ҳаста? Чӣ саволе ки ҳаста иншоалло мо ҳаракат мекунем. Чӣ дар канали худмон, чӣ дар канали Акай Маъмур ман комментариҳои шуморо мехонам. Иншоалло ҷавобша метавонам. Агар ки ҷавоб дода натавонам, бо мековем, мехонем, бо хубтару беҳтар мешавад. Мо дар бораи исботи биогумус гуфтем. Ин Акай Маъмур ман рафтам ай чизи хокшиносӣ ҳамин чира гирифтам. Ина дар бораи шумо метавонед инҷаша сёнка ина дар бораи гумуснокиш, pH-ш, инаи нитрат, ҳама калсию чизе ки дар даруни ҳамин биогумуси ма тайёр кардагӣ ҳаста, ҳамаамуро ба исботу далел ай лаборатория гузаронем, гирифтем. Тасдиқ кардем. Баъд ба инаи сёнкое ки ҳаста ба канал ҳуй кардему. Хулосаи гап ки исботша ёфтем, баъд гап задем. Акнун дар бораи биогумус як маълумот диҳем. Биогумус чист? Ҳамин саволро ҷавоб дидем. Ай мафҳуми биогумус сар кунем. Биогумус аз калимаи лотинӣ гирифта шуда, маънояш био ҳаёт, гумус хок мебошад. Агар ба забони тоҷикӣ бигем, биогумус и ҳаёт бахшидан ба хок. Се намуди чӣ мешавад? Хоки мурда мешавад, баъд хоки нейтралӣ мешавад, баъд хоки бақувват. Се намуди хок мешавад. Хоки бақувват мешавад. Дар и биогумус бисёртар дар ҳамун хоки мурдагӣ, хоке ки умуман ҳосил наметия ба ӯ ёрӣ расона, ё ки хоке ки дар ҳолати нейтрал қарор дорад, то ура мақсад то дору нати ҳамун замин чӣ намекунад. Мақсади биогумус ҳамун умуман и ҳаёт бахшидан ба замин, хок, баланд бардоштани қувватнокии замин, бо таъмин кардани намнокии замин. Агар замин шӯразамин бошад, шӯразамина ай байн мебарад. Бародаро хоҳиш карда мешавад ки кадомет ки заминотон шӯразамина ё ҳосилнокитон сустай, шумо метавонед ҳамин чиз қатъи истифода баред. Биогумус қатъи бикорем. Мақсад ё ки ба ҳамин фаъолияте ки мо машғулем, шумо ҳам метавонед ай мо омада мисол кирмака харида ҳам тавсиҳо қатъи метиҳем ё дар корша мерем, дар ҳамун ҷотон тайёр мекунем, хоначоҳои кирмака ҳамаша тайёр мекунем, метиҳем. Ҷа бо саволо мешавад ки фарқи биогумус айпору дар чи ай? Шумо барое ки мо дар инҷа якчанд кас омадан гуфтанд ки шумо ҳамин омаде иха порура гирифте дар даруниш иха кирми лойхрак сар доде мардума фиреб кардесе ки мо дору тайёр кардесем гуфта хали гапҳо задан. Хай мо онора далилову фактҳо қатъи исбот кардем. Мақсад сертификатмона нишон додем ки дар ҳақиқат фарқи и айпору то 10 дараҷа баланда. Ай слетр мачавин акил меган то 10 дараҷа, ма то 10 дараҷаро намегум, то ҳамун 2 мартиба 3 мартиба. Фарқи и ай слетр дар чи ай? Слетр мачавин ира вақте ки мезани ҳамун ҳосилнокиро дар ҳақиқат зиёд мекунаву чи замина паст мекунад, ҳамун қувватнокӣ, гумуснокии замина паст мекунад. ҳамун ососта ба воситаи ҳамун бигем ки замин то доруш назани муҳтоҷи ҳамун дору мешавад. Фарқи биогумус дар слетр мачавин дар ҳамин ки и то 5 сола ҳамун замина бақувват нигаҳ медорад. Агар ки ба ҳамун шарти шароитое ки мутахассисон муайян кардагиянд, ба ҳамун шарти шароит агар ҳаминра истифода барӣ биогумуса. Мисол дар 1 гектар замин то 80 камаз пору гуфтагиянд. То акид ира дар Россия мо ҳам шинавидем, дар Россия ай мисол мешавад ки 8 камаз ё ки 8 тонн. Ҳамин сертификате ки ман гирифтам, мутахассис дар ҳамунҷа хулоса додагия ки дар 1 гектар то 8 тонна ё 8000 литр истифода бурдан мумкина. Ё ки кадомеш ки мисол шароит надорад, метавонад ки дар ҳамун гирди ҳамун растаниҳо як миқдори муайяне ки муайян шидагия ҳамуно да бреза, шарт нест ҳамаи уҷра да бреза. Акамо биогумуса барои одамое ки якум бор шунавидаистанд,
ава ёда як маълумот бутиам кирмак чист биогумус чист чӣ хел тайёр мешавад чӣ кор мекунам бо биогумус чӣ намуди растаниёда фоида дора ҳамаш як мефаҳмонди. дар бораи биогумус камам боша маълумото бештар додем дар бораи ки мисол кадом намуди растаниёда и ҳамин чӣ чизе ки ё чӣ касоне ки ба ҳамин хок саркор дорад мисол растани дар хоки бақувват дар кора ё ки ҳамн деҳқон дар баланд бардоштани ҳамн хоки ҳосилнокии заминиш дар кора ҳамин биогумус дар кора мақсад ӯ фарқ надорад ӯ растанияй алафай пешои ҳукумат иҷода газонода мезананд барои наи хай ҳамин чӣ чизе ки аз замин меброя ҳамуда дар ҳамун одаме ки ҳамун ба ҳамин фаъолият машғул аст ҳамуда дар кора бо аки мутахассисон мегӯянд аки намедонам таъриф ай ё ки чи ай не ки дар ҳақиқат ҳамин ҳақиқат дора ҳамин чӣ мегӯянд ки чӣ хеле ки ҳамин кӯдак дар шири модараш дар кор ай барои афзоиш ёфтани кӯдак шири модар чӣ қадар зарур ай аз тарафи духтуро тавсия дода мешавад ба заминам ҳамин биогумус ҳамин қадар зарур ай хай аки дигар айда таърифи зиёд ба фикрам мефаҳмидагӣ одам мефаҳмад масъалаи кирмак гуфтем ира ҳози мо барои фурӯш тайёр кардагем биё додхоҳ гӯш кун мақсад аз яшик мондани мо ҳозира савол мешавад ки яшикҳо чиянд дар болои ино мақсад аз яшик мондани ино тарзи ҷудо кардани кирмак ай и як намуди тарзи ҷудо кардани кирмак ай биогумус ай ҳозир таги ҳамин биогумус тайёр шидаги ай фақат элак кардан дар кор инаи уже тайёр шидаги ай мо мехоҳем ки ҳамин кирмак ба таври табиӣ ба таври автоматӣ сини боло бирава и як намуди ҷудо карданаш ай дуюм намуди ҷудо карданаш ина порура дар бари ҳамин мемонем акай маъмур дар бари ҳамин мемонем и хелам мегзара ҳозир яки ҷа бо савол мешавад ки чӣ ба пору мисол дурида мондагӣ ай барое ки вақте ки дар болои и ки мондем ҳаво боди ҳаво кам мераса кирмак уже чӣ мебурояд баъд и кирмакҳо як феъл доштиянд ки ҳамин тухм мекунану то 70% биогумуса тайёр мекунану мебурояд мо хостем ки ира барои чи эҳтиёт дар иҷа озуқара рехтагем дар ҳолати буромадан иси будрояд хулоса набуроянд нараванд ё ки намуранд кирмак чӣ хел мебурояд кирмак вақте ки озуқара мехӯра то 70% мехӯра ҳамун дигар бигем ки озуқа намемона то 30%ша барои ҳамун насли ояндаш мемонаву ранги ҳамин занбури асал мебурояд уже бигем ки ҳамун оила калон меша мебурояд дар ҳамин барои пешгирӣ кардани ҳамин набуромадани рафтани ҳамуно мақсад ин бо хеле дар дурӣ чӣ мондагием ки дар ҳолати буромадан иси бурава бо мешавад ки озуқара дар болош озуқаи нава мемонем худаш ба таври автоматӣ мебурояд ина акай маъмур ина метова изишнокияи чӣ меган ира ман намедонам инаминоро ҳамаша мо ҳозир фурӯш дар бировардагем намедонам чанд квадрата ба чӣ хотир мо ино да болош дабавка накардем ба хотире ки биогумус качествени биёяд хушрӯ бихӯра ана яке аз нишонаҳои иҷа саволо мешавад ки биогумус качественира ай биогумуси мақсад дигар чӣ хел фарқ кунем ҳар як вермиферма биогумусош фарқ мекунад вобаста ба маҳорати ҳамун чи дор хоҷагидор ҳамун одаме ки ҳаминора нигоҳ мекунад ай маҳорати ҳамун баланд качестваи биогумус фарқ мекунад мақсад мо дар болош дабавка накардем истодем ки ҳамин хушрӯ бихӯра баъд фаҳмидем ки то 70% мехӯрда 30% дигада тухм мемона барои личинка барои мақсад барои насли оянда буромад гишна намона гуфта худаш мебуромада мерафта ҳозир мегӯянд ки ҳамин поруа мемонӣ кирмака сар метӣ хеле гап неста и ба худаш кор дора осонай суратҳои мошин мемонанд мо пул кор кардем чӣ кардем хай ҳар кас ҳар хел вобаста ба виҷдоншон ҳар кас кор мекунад ҳам кирмҳо чанд намуд мешаванд дар бораи намудшон гап задем якчанд намуд мешавад иҷа бисёриё мо дар видео мебинем
ҳам дар номи мавзӯъ кирми лӯйхӯрак менависам. Бародари азиз, ин кирми лӯйхӯрак неста. Шумо кирми лӯйхӯрака ай кирми порухӯрак фарқ кунед. махсус барои ҳам чиз ҳар чизе ки мепуса, ҳамин чизе ки пусандаи табиӣ ҳамуро ин мехӯра. мақсад як хел маҳсулотое ҳаста ки дуруст неста. ира додан лимон додан дуруст нест, барги чормағз барое ки кислотнош зиёд барам дуруст неста. мо ба намуди ба зоти калифорнийский черви, даждивии черви меган. ҳозир иҷа бо баҳс байни ҳами хоҷагидоро рафтеса ки борон бори кирмак комон буромада рафтестан. как гуфта ки ҳами ои борон заҳрнокаю мезана, ҳолати кирмак чи нохуб меша меброя. Не бародар, ин номи и калифорнийский даждивии черви, даждивӣ гуфтага, и кирмаки сурхи боронӣ гуфтага. И ҳамин мафҳумаш худаш гуфтеса ки и борона дар ҳақиқат и дӯст медора. ҳолат и хай дар мавзӯъ дар канали мо ҳаста, ба ин мавзӯъ бармегардад дар кадом ҳолатҳо кирмо меброянд. иҷа якчанд версияҳо ҳаста. дар ҳолати хунукӣ меброяд, ира фаҳмидан дар кор, дар ҳолати баланд бардоштан мақсад и як градуси муайян дора и кирмак. ай градус гузаштан дар ӯ ҳолат, дар ҳолати нафасгир шидан бисёр ҳолатҳое ҳаста ки и меброяд, на фақат дар борон. И ба ҳамун қонуни қоида ё ки ҳамин озуқаша заҳрнокиш зиёд боша, и ба таври автоматӣ меброяд. дар ҳолати гушнагӣ ина як таш мехӯра тамом мекуна. одами ҳамин вермифермадори нав намедонам. ман худам ҳамин хешидам, биёгумусум тайёр шидай, ман нафаҳмидам ки гушна мемона, вақте гушна мона майда меша, чиш ҳамин байнишда як тасмача дорад, тасмачаш гум меша. ин чизоро ман намедонистам. хай таҷриба кардем, ай таҷрибаамон чӣ када гузаштем. масъалаи синни соли калифорнийский черви 16 сол умр мебина. ҳар ҳафта як вақте ба балоғат мераса, то ай 90 то 100 рӯза ба балоғат мераса. якаҷинсан, ино нар мода надоранд. наршам тухм мекунад, модашам тухм мекунад. шумо метавонед савол дода ки мо барои чӣ пору метием? мо барои ки пору барои тайёр кардани биогумус объем метия. иҷа ҳами рӯсо дар ҳамин балконмошон ҳамин яшикча доранд. онам яшикчора сиёмка кунед, онам хали яшикчаҳо доранд. болоша маҳкам карда, и бӯй надорад. и фаъолият бӯй пору бӯй хали гапҳо неста. ида дар яшикчаҳо мекунанд. фақат чӣ метиҳанд? пӯчоқ, ҳамин чи отходе ки мебуранд, мақсад экология вайрон намекунанд. ҳамин нода метиҳанд, ҳам ай ҳамун отходоям пӯчоқ мӯчоқ пул кор мекунанд. пӯчоқи банан манан ҳамин чизо. ай беғарзи лимон. бародаро аётон набурад ки лимон кислотнош зиёдтар чӣ мекунад. ман фақат ҳамун рости мурға медонистаму чира. баъд дина бо як ҷода хондам ки поруи саг пишакам намешидай, намехӯрад. дига ҳама намуди пору даӣ мешава. бисёртар поруи гова истифода мо будестем. ба чӣ хотир ки ай ҳама бисёр дашками гов мақсад то 24 соата дашкамаш бихапа, гӯспанд то 12 соата мехапа. ба ҳамин хотир поруи гова хубтар мехӯрам. баъд бо вобаста ба ҳамун одаме ки ҳамун чира компост меган, порура худаш озуқара то кадом дараҷа тайёр мекунад. 70% поруа, баъд дига тақсим мешавад. дига чизо метонем ки дига чизоро будозем. як хело оҳак медозанд. хай ҳаста камбудиё ҳаст, вобаста ба ҳамин шарт шароити ҳамун камбудиёе ки дар ҳамин вермиферма ҷой пайдо мешава, вобаста ба ҳамун озуқа дода мешавад. вермикомпостер и мақсад ай каҳ чошидани мо чӣ буд? истар биякам ҳамун мақсад ина офтова диди ака. ҳамин офтоб рост болои ҳамида мезана. вақте мо гуфтем ки дар уҷа барои вермиферма кадом шароитҳо муҳайё, яке ай нишонаҳош бигем, ё ки ай як шароитош и таъмин кардани намнокӣ ай. то намнокиро ай 60 то 80% бояд таъмин кунем. вақте ки ин офтоб мезана, ҳам барои ранги биогумус тағйир меёва, ҳам чи ба ҳамин хотир ира чӣ кардагим болоша
пӯшондагием чӣ пӯшондагием каҳ дар тобистон ба мисли кондитсионера, дар зимистон ба мисли печка хизмат мекунад. Баъд вақте ки мезанӣ ова мутаъдил як хела таъмин мекунад. Мисол мақсад ҳозир мо ов мешапем, як ҷӯшда мераса, як ҷӯшда намераса. Аи намнок меса, ҳаму ҳоҷат ба охирӣ ҳаму кирмак пайдо шид, худаш хулоса чӣ мекунад. Баъд каҳ ҳаму бактерия бисёр пайдо мекунад, пӯсиш тез мешавад, мақсад тезтар тайёр мешавад. Ҳамин функсияро иҷро мекунад. Каҳ ҳам партовӣ мешавад, болошда қамиш ҳам партовӣ мешавад, чӣ чизе ки пусанда аст мешавад. Баъд бо як хубиш каҳ дар чия ки ҳамин майнову чиё меёванд мехӯранд. Хай бисёр чизо и бигем як мавзӯи алоҳидае дар бораи бародарои азиз метавонанд ки саволо дар комментариё далшиша бинависанд, бекор набистанд. Савол шуд ки ҳамин парранда ҳамин кирмакҳоро кофта намехӯранд, мисол мурғ ягон мехӯранд. Айба чӣ хел муҳофиза мекунем? Мисол муҳофизат ҳозир мо дар ҳамин чиз кор кардастем, мурғҳоро сир кардем. Ҳозир ҳамин мурғҳои муҳтарами мо бисёр маст шидагиян, дигар зӯршон меоянд ки биранд алаф ягон чӣ бихаранд, меоянд ҳаминҷода хӯрдастанд. Рости и кирмакпарварӣ як намуд кори баракатие ҳаста ки вақте ки дар як ҳафта як тухм мекунад, як тухм вобаста ба ҳамун чӣ калон будани ҳамун кирмак бо тухми калонтар кунад, ай як то 25 меганам. Рости ман ҳисоб накардам, то 7 тара сиёнка кардагиян, то 15 тара сиёнка кардагиян, личинка меоянд бисёрай ҳамуноша мехӯрад. Баъд мурғ як феъл дорад ки вақте ки ҳамин кирмак мебирояд, кирмаки биромадагиро намехӯрад, худаш то ба пош накова, барои тухм кардани мурғҳо бисёр роли калон бозӣ мекунад. Ира моҳиам дӯст медорад, на фақат мурғ. Мо ира метавонанд бародарое ки моҳипарваранд, уно бикунанд, мурғпарваро бикунанд, бедонапарваро бикунанд, моҳи қапакҳои охотник бикунанд. Як саволи дига пайдо шуд, баъзеошона клёнка пӯшидагиянд, баъзеошона не. Барои чӣ? Акай маъмур, шумо ҳамин дар ҳаминҷа чӣ коре ки мебинед, ира мо аки бигем ки ёд гирифтагӣ монда ки фақат фикри худам, таҷрибаи худам қат кардастам. Клёнка хизмати асосӣ, мақсади асосии мо иҷа ду секрет дорад, ама як секрет ча мегем. Хизмати асосиш таъмин кардани гарм, ҳарорат. Мо дар оҷа гуфтем ки дар вермиферма бояд ҳарорат та нигоҳ дошта, фарқ надорад дар беруна дар даруна. Боду ҳавомо оли ба дараҷаи ҳамин ки кирмакҳо мехоҳанд ба ҳамун мутобиқ шидагӣ нест. Як хунуккишӣ нест, як гармиш нест. Дар ҳамин ҳолат кирмак аслан кирмак шав кор мекунад. ҳамин кирмак худаш чанд грамм мебошад, ҳамон қадар биогумус тайёр мекунад. 2 грамм боша, ҳар рӯз 2 грамм биогумус якташ кор мекунад. Дар Россия як кирмак 3 рубл. ҳамун мақсади мо ҳозир чӣ кардан, бартараф кардани хунукия ва таъмин кардани як боду ҳавои мутаъдил дар даруни вермикомпостер. Бо акай маъмур ира бисёр ё реактор меган ё биореактор меган. Рости ма гуфтам ин биореактор ном надорад, и вермикомпостер ном дорад. Вермикомпостер ном дорад. Мақсад ки дар даруни вер мекишид кирма. Ира мира дина партов тавдем. Дина партов тавдем. И реальный чиза, ира мо дина партов тавдем, мо рости боварӣ надоштем да як рӯз чӣ меша. Ина мақсади дина партофтем, клёнкара мондем, ҳарорат мутаъдил буд, дар ҳарорат туғри бегаӣ ё хунук буд. Рости ма печка гирон кардам, печкаи майдак. Ина ми мегзара и гишна кирмои мора би узбекҳо белбоғ меган. Ина байни ништа чӣ мекунад. Бародарое ки узбекзабоне, мо айтоҷикӣ да узбекиро хубтар медонем, ба ҳамин хотир шумо метавонед ба забони узбекӣ ҳам савол тиҳед. Белбоғ меган узбекҳо да. Инои ман надорам. Ба чӣ хотир надорам? Гишнае кирм, барои поёнаш биогумуса. Баъд як мо гуфтем ки дар даруни траншаи лимон бикунем. Баъд
акам гуфт ки соҳиби ҳамун транши гуфт ки ӯ кирмои ту нахӯранд решои дарахти чия. Баъд ростӣ ман ҳамин чиз да ман нахондагиам набудум чиам набудум. Ман гуфтам ки чизе ки ҷон дора ӯро намехӯра кирмак. Бародарои азиз ина исботш инамия ин ҳамин чиз қувват дора ҷон дора ҳамин чиза на решаша мехӯра на хича. О карточка мо карточка додагӣ будем карточкаи пусидагӣ додагӣ будем биромадиян. Уна ҷода бо гирифтем коридем ина ҷода коридем ба биогомус коридем барои санҷиш бо қати хок аралаш кардем карточкаро коридем. ин на офтоина просто ҳамин барои чӣ хидмат. Бародарода нишон надодем дар бораи биогомус гап задем биогомус худи биогомуса нишон надодем. Бародарои азиз ин ҳамин биогомуса ина бо даже кирмак ҳаму чӣ дошта. ҳамун гуфтем ку кама какша мемона ҳамин ино ба хурда мешина. Ака як саволи дига пайдо шид дар чуқурӣ ҳам мондагӣ. Сабабиш дар чӣ боша? Сабабиш фикр мекунем ки ака устозои мо мекардан. Мо ростӣ дар ин соҳа мо устоз надоштем. Бачаҳои Ӯзбекистон моа бисёр ёрдам додан. Хай касе ки ай мо кирмак мехара мо ба сифати устоз ё ки ҳамун раҳнамо уно да ака пешниҳод карда метавонем. Ҳамуно дар ҳамин чуқурӣ мекардам. Баъд хидмам гирифтем таҷриба кардам дар чуқурӣ нисбат ба баландӣ хубтар мешавад. Якчанд бародаро гап задан ки дар чуқурӣ чӣ накунӣ. Кадомет ки мақсад ягон савол дошта боше нисбати чуқурӣ ишам дар комментария нависе. Ма исботи ма ҳамин ки дар чуқурӣ чем да боло дар чуқурӣ хубтар мешавад. Ака ҳамин дар бораи пору гап занем. Поруро чӣ хел тайёр кардем? Чанд моҳа порувай? Поруи куна дар кунай, навад дар кунай? Бисёр саволи муҳим. Мо дар рӯҷа гуфтем ки вермиферма барои вермиферма кардан якчанд нишонаҳо дора. Ба ҳамин чизҳоро бояд битонем карда. И дуюм якумш маълумот доштан дар бораи вермиферма буд. Дуюм тарзи хуб тайёр кардани ҳамин пору бигем ҳамун чизе озуқаи ҳамун кирмак. Ба сеюм хуб чӣ кардани зоти ҳамун кирмак. Зоти кирмак бародарои азиз дама бисёр саволҳо шидестанд. Аёдтон набурое калифорнийский черви 1 градуси муайяни хича дорад. И ҳозираш фақат 4 намуди кирмака истифода бурдестанд. Дендрабен меган, старател меган, калифорнийский черви, баъд драга чихелияи уша намедонам. Хулоса ба ҳар кадомет ки кирмак мехаре якум ҳарорат боди ҳавотуна ба назар хунукии гармитуна ба назар бигире ба кирмак бихаре. Мисол калифорнийский черви урӯз ай мачҳои кӯи мода савол додан. Калифорнийский черви вақте уно гап задан фақат ҳамин 3 моҳда кор карда метавонад. Дига моҳҳошда наметавонад. Ба ҳамин хотир бародарое ки дар Бадахшонан ҳамин ҷои кӯҳида хунукай боди ҳавошон хунукай уно метавонанд ки старател бигиранд. Хабо дар кадомет ки ай ҳамун ҷое нависе комментариёда чӣ мекунем. Дар бораи озуқа гап мезанем. Дар бораи озуқа акай мамун бисёр як мавзӯи калонай. Агар бо 1 соат дига дар бораи гап занем камай. Хулоса чиай мақсад шарт ҳам нест ҳамин фақат ҳамаи ҳамин пору боша. Мешавад ки адход чиёқати иҷада саволо мешавад ки пору чанд моҳа бояд боша, пору чӣ хели боша. Ман хиёл мекунам ки нодурустае. Барое ки поруи свежи қатъиам кор кардестанд. Ина мо дина порура дохтем ин рӯз гузашта. Уна хурдак шумо шоҳиди ҳамун шидед. Поруи свежи ҳам шидестай, поруи 2 моҳа ҳам шидестай, поруи 4 моҳа ҳам шидестай. Баъд ҳамин мутахассисо ба хулосае омаданд ки ай 4 моҳа то 8 моҳара. Не ки барои ман ҳозир дига фарқия надора ӯ чанд моҳае чӣ хеле мо меёрем инҷа коркард мекунем. Якум секретиш ҳамея ки каҳ қатъи аралаш кардан накурай. Намнокиро 60% мекунанд. Ақидаҳо бисёр гуногунанд. Хай кадоме ки мисол ҳар як вермифермадор вобаста ба ҳамун таҷрибаи худаш илми худаш ҳамин чиза тайёр мекунад. Акай маъмур хушомадед бо як бор дига ба вермифермаи мо
бо номи биогумуси ҷайҳун дар ноҳияи ҷайҳун бародарои азиз канали акаи маъмурда подписатсия кунем. дар бораи бедонапарварӣ маълумоти бештар дорем, барое ки қариби 170 000 фақат зарар дидагием. касе ки зарар дидагия таҷрибааш баланд мешавад. кадомет ки зарар диданӣ нест ирам нависия мешавад. дар бораи нишонтияка дар бораи лимон парварӣ ина дута транше дорем. 200 ниҳол чӣ хел мекунанд, чӣ кор мекунанд бародаро ишам ҳоҷатш бошад суратошона мемонем. дар бораи халадилникҳои калони мисол 200 тонага 300 тонага градуса чӣ хел нигоҳ мекунанд, чӣ мекунанд, дар бораи ин маълумот дода метавонем. бо дар бораи тайёр кардани озуқа барои парранда дар бораи ин кам маълумот дода метавонем. хайр хуш омадед ба канали, бозам мегем ба канали Маъмур Азия. акаи Маъмур бисёр каналат маъқул шид, просмотротам маъқул шид. мақсад подписчикотам беҳтарин подписчика ягонташ гапҳои безеб назадиянд. шумо метавонед бо дар чӣ канали моам фуромӯш накунед. акаи Маъмур метавонед канали моам реклама кунед. биогумуси ҷайҳун биогумус чайи хун бизанед мешавад, меброяд. хай боқӣ дар амони худо бошед. боз ҳам мегем ки мақсад аз фаъолияти мо якум дараҷа ободии ватан, пеш бурдани ҳамин ҷамъияте ки ҳамин пур химикат ҳамин чиё деҳқоно истифода бурдеста ҳаминра камтар кунему, ҳамин сатҳи саломатии мардум хуб шавад, балниса камтар бираванд. мардуми тоҷик ҳамавақт саломат бошад. фақат тоҷикистон ба пеш. дигар чӣ бигӣ? саломат бошед ака. шумода барори кор хоҳонем. худо баракат шавед ака. раҳмат.